ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. барои пешравии канали мо лайкро зер кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. ҷангори пешинаи UFC Кевин Ли гуфт ки қабул кардани дини ислом ба ӯ чӣ гуна фоида расонд. ман дини исломро қабул кардам ва дар ҳақиқат ҷои худро дар зиндагӣ пайдо кардам. ман бо ин бародарони мусалмон ҳамроҳ шудам, бо бисёр дигар мусалмонҳо суҳбат кардам ва мо бо онҳо дӯстӣ пайдо кардем. ман Али Абдулазизро аллакай тӯли чанд сол аст ки мешиносам. мо якҷоя тамрин мекардем ва якдигарро эҳтиром мекардем. ӯ дар ММА шиносҳои зиёд дорад. барои ҳамин ҳамкорӣ ман бо ӯ натиҷаи хуб дод ва менеҷери пешинаи ман барои ин ҳамкорӣ розигии худро дод, гуфтааст Ли. хотиррасон мекунем ки чанд моҳ пеш бисёри ҷангварони мусалмон Лоиқ Раҷабов, Мавсар Еўлоев, Нурулло Алиев ва дигарон хабар доданд ки Кевин Ли мусалмон шудааст ва онҳо якҷоя намози ҷумъа хонданд. айни замон Кевин Ли ва дастаи ӯ бо ташкилоти PFL гуфтушунидҳо гузаронида истодаанд ва Кевин Ли нияти дар он ҷо баромад кардан дорад ва дар гран-при соли 2023 иштирок кардан мехоҳад. шаби гузашта менеҷери дастаи Ҳабиб Нурмагомедов Резван Магомедов хабар дод ки Ҳабиб Нурмагомедов ба муҳорибаи Ислам Махаҷев зидди Александр Волконовский намеравад. Ҳабиб карьераи худро соли 2020 ба анҷом расонд. ӯ дар вақти зборҳо ва дар вақти муҳорибаи ҷангварони даста иштирок мекард. аз 12 моҳ 10 моҳ ӯ дар хона набуд, чунки доимо аз пушти ин зборҳо ва муҳорибаҳо буд. ва акнун Ҳабиб чунин қарор баровард ки вақти он расидааст ки бо оилаи худ вақт гузаронад, барои фарзандони худ вақт ҷудо кунад. мо ҳамамон чунин проблемаро дорем ки ту доимо дар сафарӣ, ба хона бармегардӣ ва ҳатто намебинӣ ки чӣ гуна фарзандони ту ба воя расида истодаанд. барои ҳамин фикр мекунем ки Ҳабиб ба муҳорибаи Ислам ва Волконовский намеравад, гуфтааст Магомедов. ҳамчунин Резван қайд кард ки пеш аз муҳориба Ҳабиб ба Ислам албатта ки маслиҳат медиҳад ки дар вақти муҳориба чӣ бояд кард. дӯстон, ба фикри шумо ҳузур надоштани Ҳабиб дар ин муҳориба таъсири худро расонда метавонад ё ин ки Ислам ба муҳориба баромада вазифаи худро ба анҷом мерасонад? метавонед фикротонро нависен. мо боша ҳозир ба шумо прогнози Дастин Порьеро пешкаш мекунем ки бриллиант киро дар ин муҳориба ғолиб мебинад. ман фикр мекунам ки Волконовский дар вазни сабук хурдакак менамояд, аммо ба ин нигоҳ нокарда ӯ ғолиб шуда метавонад. ӯ дар ҳақиқат ин корро карда метавонад. Волконовский якчанд ҷангварони бениҳоят сахти вазни ним сабукро шикаст додааст. чанд маротиба Макс Холлоуэйро шикаст дод. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. лекин ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки аз Ислам дида Волконовский дар вазни сабук хурдакак ба назар мерасад. Ислам ҷангвари калон, сахт ва ҷисмонӣ бақувват аст, гуфтааст Порье. дӯстон, дар ҳақиқат Волконовский ҷангвари бениҳоят сахт аст ва боз аз ҳама чизи муҳим он аст ки ӯ ба ғалабаи худ сахт боварӣ дорад ва чунин боварӣ албатта ки дар вақти муҳориба ба ту кӯмак мекунад. ва ман фикр мекунам ки мо шуморо муҳорибаи конкурентӣ интизор аст. аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки айни замон рақиби хатарнок барои Ислам ин Бенил Дарюш аст. ӯ ҷангвари калон аст, гӯштин ва ҷуҷитсои хуб дорад ва боз дар стойка ӯ хеле хатарнок аст. бале, Волконовский ҷангвари сахт аст, аммо фикр мекунам ки вазни сабук вазни ӯ нест ва Махачев ӯро шикаст медиҳад. шумо бошад дӯстон фикр ақидаҳои худро дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.